ассалому алайкум дӯстони азиз. рӯзи Саиди ҷумъа барои шумо муборак бошад. дӯстони азиз, имрӯз бозори корвон кор намекунад. чӣ хеле ки медонед, бисёре аз шумо рӯзои ҷумъа и рӯзи санитарияй ва бозор кор намекунад. касоне ки дар тоҷикистонет рафтанӣ бошед, баъд аз тамошои видеои имрӯза наравед, паго равед. хулас иҷа данам хекртои фасонай ма видео када будам дина беҳад фасони хушрӯ навинка то размери 52-54 дора. нархи анами кирта 220 сомон. бамбукои фасон ина марҳама дар кор бошад. нависед стилошон ба стилои турки духтагиай кадомеш ки дар корай нависед. видеора аз корвон тарафи тило бозор тарафи анам мираш 5 рият ба навор гирифтагиям. касе ки мисол мехоҳа биёя бо бина 7-12 5 рият зданиёи нав. боқӣ саломат бошед то охираи имрӯз. иншаалло ки ма бо чанд видеои дигар ба навор гирифтагиёма пешниҳодтон мекунам. умед дорам ки писандтон мегардад. хайр.